Ассалому алейкум, духтаракои хушрӯ. Ҳама каса сӯзен, хубен? Фарзандатон хубанд? Чӣ ҳол дорен, духтарако? Духтаракое ки канали Маданав омаден, ҳаматон хушомаден. Раҳмат, ки маро интихоб кардену тамошо мекунед. Ман ҳаракат мекунам, ки видеои ман барои шумо ягон мотиватсия, ягон рецепт, ягон чизи нағз аз ҳамин видеои ман шумо барои худатон бигирен. Подписатсия кунен, лайкотон намонен, видеои маро дастгирӣ кунен. Савол дошта бошен, дар комментария нависен, саволотонро ман ҷавоб медам. Агар савол надошта бошен, ягон смайлик рой кунен, ман беҳад хурсанд мешавам барои пешравии канали ман. Болои стола тоза кардам, банкачора пур кардам барои кӯдако. Шумодам камтарак видео кардам, духтаро. Дар иҷа боша тайёр мекунем пирог. Чанд вақт буд, ки пирог тайёр накардагӣ будам. Хостам, ки як пирог тайёр кунам. Шумодам видео карда рецептша фаҳмонам. 2 дона тухма мегирем, духтарако. Сметанаи 1 дона сметана худаш 300 граммай. Ай ҳамун 300 грамм кӯдако я 2-3 лошкаша хронда будам да кӯдакода. Айсараш ҳамиқа гирифтагиай. Шумо ҳами 250 грамм карда тайёр кунед. Баъд шакар меандозем, духтарако. 8 қошуқи калон. Камтарак намак. Ҳамаи ҳамиёро якҷоя мекунем. Сливочное масло 100 грамм. Дар микроволновка ов карда андохтам. Чанқа бисёр ки биковем, духтаро, ҳамқа пирог мо хушрӯ мешава, байнаш мулоима ки пух мешавада. 1 дона ванилин меандозем. Разрихлитель меандозем. Мековем ҳар душа. баъд ай болош орд меандозем. Орда, духтарако, 1 стакан. Стакана кама шумода чихе бифаҳмонам, ки кадом стакан. Хамира нигоҳ кунен, ғавзиша, духтаро, анамиқати андозен. Ман якта инамихели пиёлаи калон қатӣ андохтам. Камтараш бомонд. Ми пирог карданда худаш хамираш хай ҳамада маълумай, ки иқак сахтарак меоя, чем ай бисквит. ғавзи хамирмо намиқаши, духтаро. Хай мия стакане ки худатон чой мехӯрен, ҳамқати андозен. Бо нигоҳ кунен. Баъд варении клубника ай овуш ҷудо кардагӣ. Варени овардагӣ будан домашний. Ҳамура ма клубникоша ҷудо кардам. Бе ов. Дар дуруни хамирам андохтам. Дар градуси 180 35-40 минут мепазем. Пироги мулоимаки резонаки хушрӯак тайёр шуд. Нигоҳ кунед, духтаро. Гарм буд, ма бридам, иқак хеле рехтак. Вақте ки хунук шуд, уже хушрӯак меиста. Дар иҷа боша самбуса тайёр кардестам. Рецепти самбусара хай мондагиям, духтаро, чанд бор гуфтагиям. Духтаракое ки нав омадагиен, дуромада тамошо кунен. Дар каналам ҳастай. Тарзи тайёр кардани самбуса. Зуволаша бисёр духтарако мепурсанд. Зуволаи самбусара ман, духтаро, ба чӣ тайёр мекунам? Рӯғани гов қатӣ. Сливочное масло, маска, хеҷ чизо истифода намебарам. Рӯғани гов қатӣ ҳам резонак, ҳам ба маза меоя. Самбусои ма тайёр шуд, духтарако. самбусои ба мазаи варақош хушрӯ. Баъд ҳами варақош сахт нестайда, чихеле ки
ай магазино мегирем духтаро ё ки ягон ҷои випичка мефурӯшанд мегирем. варақош сахтайку руғани гов ам хеле намекна. Во ба маска тайёр мекунанд. Маска ам хеле қаватоша хушрӯ мекуна, не ки сахтш мекуна. ана и боша руғани говай, руғани гов резонак мекуна. озима якам таракак шашмода ҷуқида нишон додагиём бинен чӣ хел резонакай. кадомеда дар кор боша самбусара тарзи тайёр карданаш мада нависен, ма видеои самбусара шумо дароӣ мекунам. видеое ки пеш тайёр кардагӣ будам ҳамаша хушрӯ карда фаҳмондагӣ будам, ҳамура роитон мекунам духтарако. дариҷа боша духтаро барои кӯдако ман хеле якта салатча бугум чӣ бугум ам хеле украшени кадам хушрӯ када барои духтараком. калбасара гирифтам, реза кардам духтаро, ай байнаш дута кардам. бодрингам ам хеле камтар бар хеле гирдак реза накардаму корчара камтар як нима таракак карда реза кардам, ай байнаш дута кардам. ай бодрингам хеле дилак тайёр кардам. кӯдакода маҳқул шид, ҳавас кардан хӯрдан. як тарелка тайёр кардагӣ будам камтар. хай кӯдакои ма оилаи мо калонтарай, шукронаи аллоҳ. дарча боша духтараком моҳӣ бирён кардагӣ будам, шумодан видео кардам. моҳира дар орд тар карда пухтагиям. моҳии ами магазинияй сафедое ку ҳамон. ягон бор моҳира ма ба пиёз хӯрдагӣ набудам. ҳами карат пиёза уксус кардам, намак карда, моҳи қатӣ лимон қатӣ хӯрдам. ҳама хеба маззаи духтаро. духтаракои хушрӯ, ман шуморо ҳозир ба ампулаи компанияи Атоми шинос мекунам. ампулаи знаменити компанияи Атоми и антивозрастное, не ки мо метунем ки пеш ай маршина пайдо шудан ира истифода барем барои пешгирии маршина. мада ки маҳқул буд ма худамда гирифтам. ма ҳоз як сину соли калонам нестам, не ки гирифтам, ай гирифтагим пушаймон нестам духтаро. ягон хел аллергия, сирхча, ягон чӣ намешава. ма гирифтам барои пешгирии маршина. одамое ки маршина доранд, одамое ки намехоҳанд пир шудан, шумо метавонед ай ана ҳами ампула гирифта истифода барен. нигоҳ кунед, ма як ҳафта истифодаш бурдам, чанд қаҳакш кам шудай. як борам хеле да болои дастам кардам, бинед чӣ хел мулоими хеле блистяши хушрӯ шудаги ай дастам. 40 миллиграмм ай духтаро, не ки як ҳафтада и қаҳакш айма тамом шудаги ай. агар ки шумоам хоҳем ки заказ кунед, ватсапи мада нависен, ма шумо дароӣ мекунам. Тоҷикистон, Россия. агар ки хоҳем ки кор кунед ҳамроҳи ма дар командаи ма, ватсапи мада нависен, ма кора мефаҳмонам, то на якҷоя шуда кор мекунем. шумо ҳаматон медонем ки кор дар компанияи Атоми 6 моҳда як бор харид дора, баъди харид 1 сол баъд, мисол баъд як бор харид ай звани намеғалтем, каталог алиш намеша, нархо ҳамада як хелай, балмон намесуза. кор беҳтарин кор ай духтаро. ман шуморо ёрдам мекунам барои духтаракои чақони командам рекламаи бепул мекунам. марҳамат духтаро, нависен. барои духтарои шумоам агар чақон боша, омаден регистратсия шуден, уводам рекламаи бепул. нависен, якҷоя шуда дар командаи ма кор мекунем.
ма бо пратар карда ватсапда мефаҳмонам. Иқа помидору болгарский хеле чизо овардагӣ будан. Гуфтам ки зверабой тайёр мекунам. Не ки вақт нашид духтаро. Вақт нашид ки тайёр кунам. Ҳамин сол мегум ки как я 3-4 5 банкои 1 литрада зверабои тезак тайёр кунам. Я ҳамура хушрӯтар мехӯрем да хонада. Ба манту, самбусам хе чизо. Очам мекна ба маза тайёр мекна ёд кардам. Чанд сол шуд ки нахӯрдам. Ба ана ҳамун чизе ки рецепте ки очам тайёр мекард. ҳамхали тайёр карданем ҳамин сол духтаро. Иншааллоҳ ки тайёр кардам шумодан видео мекунам. Томати хонагӣ тайёр кардани будам. Хай иншааллоҳ ки агар вақтам шавад тайёр мекунам. ёд кардагиам. Амхе чанд сол шуд мегум мекунам не ки накардам. Ака имсол як ҳаракат кунам, вақт ҷудо кунам, тайёр кунам. Ақаллан нами томату зверабой кунам барои хӯрдани худмон. Дамаш небо дигай ку духтаро. Ман ҳар сол ният мекунам ки Тоҷикистон мерам. Хонаи очам мерам. Дар ҳамҷа ба серии ами банкои очамам хиёд кардагим ки дар ҳамҷа мехӯрам. Фақат ай ҳаму банкош камасер мекунам гуфтагиам. Ки баъд омадам бо дига намедонам кай мерам. Хай ака ина чанд сол шуд озии худованд розӣ шудагӣ нестай ки ман бирам. Намедонам кай ман мерам. Кай дар насиби ман ҳастай ҳамуҷа рафтан. Иншааллоҳ ки Аллоҳи меҳрубон ноумед накунаму набирем. Падару модарам я бинем охе. Ман худам бо дар хона як духтарам. Як духтарам не ки инака 7 сол шуд ки мара дидагӣ нестиян хонагиё. Акамшону додарам ҳамиё як бор дуборӣ омадагиян пешуму. Не ки ака дига ай вақте ки Сочи омадем наёмадагиян. Ҳар кас ба зиндагии худаш хона кардестияну айпаи зангирии хонакунӣ айпаи ҳамхалиёшон ҳози ба тарафҳои морам нарасидиян. Не ки бисёр очам чӣ мекуна ки мо дига ягон тамом хонаи шумо намерем. Барое ки ту худат намеоӣ мо чӣ бабирем. Иқа хай меган хафа мешавану. Иншааллоҳ хай мешава. Ягон рӯзе ки мо ҳам мерем мебинем. Иҷа духтарако Сочи рафтагӣ будем. Шумода видео кардам камтар ки тамошо кунен. Беҳад ҷои хушрӯай мегум ки ҳаме падару модар дар ҳамҷа намераса, аҳлу авлод намераса. Тамом агане тамоми чиз, тамоми хушрӯгӣ, ҳавои тоза, тамоми чиз ҳаст дар ҳамиҷа. Детский поликлиника рафтагӣ будем дар ҳамиҷа. Моҳичаҳора дидам, шумодан видео кардам. Видеои ман тамом шудестай духтаракои хушрӯ. Дастгириро фаромӯш накунен. Ҳамаи нами ҳаракатҳои ман фақат барои шумоай. ҳавас мекунам, видео мекунам. Дастгирӣ кунен духтарако. раҳмати Аллоҳ ҳаматонда. Дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи мову шумо фарзандои моро нигаҳбон бошад духтаракои хушрӯ. Хайр духтарако, то видеоҳои оянда.